ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корбонем 12 дарвоза. Ма барои чи имрӯз ёра сёмка кардам ки як бонуи беҳад иззатманд моро гуфт ки ҳамин хеле чиз ман мепӯшам. Гуфтам биё ман паплинас биёрам. Гуфт не мадонам хеле чиз биё, чизи индийский майра шидагиам медонам чӣ хел зурай. Гуфтем ҳамин оригиналои индийскиро ёфтем. Не барои шумо ки беҳад таъриф кард ки беҳад мада маъқулай, материалаш мулоимай, хеле танада хушрӯ места, баъд беҳад шинами зурай гуфт. Вақте ки ра мепӯшӣ роҳат мекунӣ, беҳад таъриф кард. Барои мо омадем бозори Корбон, ҷои обтобиш. ина марҳамат ай размери 50 то 60 пуша дорад. ҳамин ҷое ки ман сёмка кардистам, ё туркӣ нестам, индийский тоза, материалшам индийский, узбекский нестам. ҳамин ду намуд мешава, узбекӣ мешава, баъд индийский мешава. ҳанами чизе ки ман нишон додистам, индийский тоза ҳай, гарантияш қатъияй. ина бародар барои ё шуругап мезанад, не ки вақти материала меқапӣ мефаҳмӣ ки материал зурай. баъд зуриш ҳамия ки апои бузбала маскуб, апои бузбала багатир меганам, ворам понда мешава. мисол размер кофтанда намегардена. менам ҷа мехарин ака нархи ё донаш 170 гуфти, обтоиш хайр маслиҳат мекунад, хайчона донаш 170 сомон ай. качество ба дараҷаи олия, ё хай як 10 сом 20 сом арзон будан, не ки доллар қимат шиданда буда 20 сом қимат шидан. 170 сомон дона. ина марҳамат каси мехоҳад, любой цветаш ҳастай, любой цветаш ҳастай. ана ина пешошон хеле ҳам ҳастай, ина бандор ҳам ҳастай. ина пешош шумо ина стойкаши ая, ина стойка варадник шастай. хай тугмадоршон будастай ина ҷода. ана ина бандор ҳозир ду намуд шумо гая. ду намуд шая, не ки расветкаш ба фикрам 1 миллион та ҳастай. баъд нави пешошон хеле дига хелтар ҳам ҳастай. ина ҳа ина хеле пешон бо на хеле чи дора нигаҳ кунед. фасон кардаги беҳад бисёр. расветкаш як 100 та зиёд ай. 100 та зиёд расветка дора, рангош, моделоша, модел чанд моделай, хеле пешошон дига хеле. се модел бози пака ҳастай. 4 модел. ина хичам даже ҳам қабсира бошки, нав фаҳмед ки 4 модел дора. ана барои ҳамо шумо метавонед ки касе ки мия харид кардан, биян ҳам бозор харид кардан 12 дарвоза 6 сектор. вақте ки омадан наметавонед занг бизанед, мо шумода ҳамин чиза дастовард мекунем. ина мо ҳам як солчи блогерӣ мекунем. ҳамин материала намефаҳмидам. бисёрот мегӯянд ки мо мефаҳмем материала. не то ира нақапӣ, ай пеш набинӣ, намефаҳмӣ чиза. на самом деле мара дига кас ки таъриф кард омадем. анаиш бор лавош тур доштай хел. дидем тургоа. обшивкаи турдор кардагия. инаиш дига хел обшивка. инаиш дига хел. барои ҳамин касе ки доставка мехоҳад, мо доставка дорем тамоми ҷо. ҳамин сар кардаги ай границаи Узбекистон то Россия тамоми шаҳрош, баъд рафтаги у хел баъд то Африкара. ина марҳамат ё тоза индийский ана гарантӣ чанқа гарантия я амрай ё пахтаи тоза будастай, рангш намерафтай, баъд санг надора, ягон чиз надора, фақат вишивка дора, ранги вишивка орида. агар нигоҳ кунед, вишивка ай пеш агар бибинем, ҳамхе то поён вишивка загия, то поён беҳад зур. хай ира вақте ки бупӯшем баъд шумо мефаҳмед. вақте ки мепӯшед баъд медона уже накун хар нав фаҳмидестай мегӯям. нав хар фаҳмидестай ки ин чиз беҳад зур будастай, одамо дарак надоранд. боқӣ сарбаланд бошед. видеои моро то охир тамошо кунед. бо мо дига ҷо видео мекунем. боқӣ сарбаланд бошед. худоҳофиз.